4 нафар аз ин ҳоҷатхона хостанд гусолаеро наҷот диҳанд, 3 нафараш фавтид ва 1 нафаро беҳуш берун оварданд. маҳмад Саид Самадо, сокини деҳаи Навободи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, 14 сентябр бо хонаводааш хӯроки шом мехӯрданд. фиғони ҳамсояро шунида, писараш аз сари девор парида хонаи ҳамсоя рафт. падар ба ҳоҷатхона расиду писарро дар ҳоли ногувор дид. қодир 28 сол дошту 2 фарзандаш ятим монданд. ӯ ба беморхона нарасида фавтид. волидайни Соҳроби 24 сола ва Муҳаммадҷони 17 сола аз наҷотдиҳандагони гусола ба аксҳои фарзандон бо ҳасрат нигоҳ мекунанд. яке дар соли аввали омӯзишгоҳи тиббӣ мехонд, дуввуми кори хоҷагӣ мекард. сабаби марги 3 сокини деҳаи Навободро табибон заҳролудшавӣ аз гази метан гуфтанд, ки дар ҳоҷатхона ҳосил шудааст. гази ташноб ин як беҳад ва ҳангоме ки инсоният як нафас мегирад ва беҳад тез як хосияти ҳамин хел буғикунанда дорад. тез организмро заҳролуд мекунад. агар ягон чораи фаврӣ сари вақт ба табибон муроҷиат накунад, ин тез ба ҳолати марганҷомӣ оварда мерасонад. ин ҳоҷатхона мисли аксар ҳоҷатхонаҳои деҳотии Тоҷикистон сохтмони содда дорад. мегӯянд 3 моҳ пеш онро дубора холӣ карданд ва гумон намекарданд, ки дар ин муддат гази заҳрогине тавлид шудааст. табибон мегӯянд, заҳри ҳоҷатхона дар 16 сония одамро беҳуш мекунад ва дар сурати кӯмаки тиббӣ нагирифтан мефавтад.